салом дӯстон, АПЛ метавонад ба Русия ҳаққи намоиш додани бозиҳои чемпионати Англияро надиҳад. Айни ҳол дар Лига маҳз ҳамин сол дар риштаи баҳс қарор дорад. Роҳбари Премер-лигаи Англия Ричард Мастерс ишора кард, ки мо баъд аз чанде қарори ниҳоиро атрофи ин мавзӯъ мебарорем ва айни ҳол суоли матраҳ барои мо муваққатан қатъ кардани шартнома ва ё умуман бенасиб кардани Русия аз бозиҳои АПЛ мебошад. Мухлисони чемпионати Англия аз ин хабар хеле ғамгин шуда ишора мекунанд, ки Русия дар як ҳафта ба асри сангин баргашт. Акнун русҳо мисли СССР бояд шукр карда ба ояндаи неку дурахшон боварӣ дошта бошанд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, имрӯз ва ду рӯзи истироҳатӣ моро тоб рақобатҳо интизор аст ва ҳар яке шумо метавонед барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. То ин дам дар Русия ширкати Око Спорт бозиҳои Премер-лигаи Англияро нишон медод. Аз мавсими оянда Матч ТВ бояд бозиҳои чемпионати Англияро нишон медод. Ин шабакаи варзишӣ ҳатто бо иштироки шорайҳони машҳур Константин Генич ва Тимур Журавлёв бо сабти филми «Острые козырьки», ки яке аз сериалҳои машҳуртарини муосир ба ҳисоб меравад, рекламаи арзишнокро сабт намуд. Дар он гуфта мешавад, ки аз моҳи августи соли 2022 ширкати телевизионии Матч ТВ бозиҳои АПЛ-ро намоиш медиҳад. Ҳар он таҳримҳое ки сараввол дар сатҳи овозҳо бошанд ҳатман рух медиҳанд. Бо эҳтимоли зиёд хабаре аз ҳаққи намоиши АПЛ маҳрум мондани Русияам дар наздиктарин фурсатҳо статуси расмиро ба худ касб мекунад. Барои телевизионҳои варзишии Тоҷикистон ТВ Варзиш ва ТВ Футбол ин ҳолат имконияти хеле хубро фароҳам меорад. Бо нишон додани бозиҳои АПЛ тамошобинони ин шабакаҳо хеле зиёд мешаванд. Ягона мушкилӣ фарогирии телевизионҳои номбурда мебошад. Роҳбарияти шабакаҳо бояд сари он андеша кунанд, ки чӣ гуна дар тамоми миқёси кишвар телевизионҳои варзиш ва футболро тамошо карда шавад. Дар кишвари мо мухлисони Премер-лигаи Англия хеле зиёданд. Дастаи Барселона оҳиста-оҳиста ба муҳри худ бармегардад, вале ба қуллаҳои баланд дар муддати 1-2 рӯз расида намешавад. ҳатто мухлисони содиқтарини Барса ишора мекунанд, ки барои дастовардҳои хуб дар мусобиқаҳои фароққуравӣ ҳадди ақал 2-3 сол дар кор аст. Лек дилхоҳ одам бо чашмони кур ҳам мушоҳида мекунад, ки каталониҳо дар роҳи дуруст қарор доранд. ҳама ин бо шарофати Хави аст. мутахассиси каталонӣ ба ҷавонон илҳом мебахшаду таҷрибадорон бошанд зери роҳбарии ӯ худро ҷавони 20сола эҳсос мекунанд. Хави барои ҳама кор вақт меёбад. Гоҳи ӯро дар Каталония мебинем, гоҳи дар Машқов ва баъдан бошад ӯ дар Мюнхен пайдо мешавад. Бо ҳамаи ин гапҳо мо ба шумо гуфтанием, ки сармураббии Барса бо Эрлинг Холланд дар шаҳри Мюнхен вохӯрд. ҳамроҳ бо ӯ яке аз роҳбарони дастаи каталонӣ Жорди Кройф буд. Хави мехоҳад бо проекти худ Холландро дар ҳайрат гузорад. лоиҳа хуб аст, аммо барои ҷалби Эрлинг Холланд ба Барселона маблағи калон ҳам лозим мешавад. ин ҳам барои харидории футболбози норвегӣ ва ҳам барои додани моҳонаи ӯ дар кор аст. Холланд барои як пиёла шӯрбо ва герби Барса аниқ бозӣ нахоҳад кард. Фабрицо Романо мегӯяд, ки ҳамлагари норвегӣ мехоҳад ба Реал гузарад, аммо гап сари он аст, ки дастаи шаҳри Мадрид ӯро танҳо соли 2023 харида метавонад. Президенти Барса Жоан Лапорта ишора кардааст, ки аз нуқтаи назари молия мо имконияти ҷалби Холландро дорем. Акнун ба ин мавзӯъ аз нигоҳи мухлисон баҳо медиҳем. Агар Мбаппе ба Реал ояд, пас Холланд бояд ҳатман ба Барса равад. Ин ба мухлисон дуэли Роналдо ва Мессиро ба хотир меорад, чун маҳз ҳамин ду нафар меросхӯри тоҷи бозингарони сайёраи дигар ба ҳисоб мераванд. Рақобати онҳо метавонад моро ба солҳои 2009-2017, ки Эл Классико воқеан ҳам бузургтарин бозӣ буд, баргардонад. Бо ин роҳ таваҷҷӯҳ ба чемпионати Испания зиёд мешавад. Замоне буд, ки якҳокимиятии дастаҳои ин кишвар дар Аврупо ба чашм расид, вале пасон ин якатозӣ барҳам хӯрд. Мбапперо аксарият бо формаи Реал Мадрид мебинанд. ояндаи Холланд андаке норӯшан менамояд, вале аз ҳама варианти беҳтарин барои ӯ Барса хоҳад буд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед, дӯстон? Дастаи ПСЖ бо тамоми дороию бойгариаш тамоми роҳҳои наспурдани 35 миллионро ҷустуҷӯ дорад. охир барои парижиҳо пардохтани 35 миллион бояд шабеҳи офтобпараст бошад. акнун биёед дарк кунем, ки ин 35 миллионро ПСЖ бояд ба кӣ ва чаро супорад. гап сари он меравад, ки дар шартномаи Мбаппе чунин банде аст, ки тибқи он агар Килиан қарордодашро бо парижиҳо тамдид кунад, ин даста ба Монако бояд 35 миллионро ҳамчун бонус диҳад. фикр дорам шумо фаромӯш накардед, ки Монако собиқ дастаи Мбаппе мебошад.
парижиё бо томи рӯи усул аз пардохт кардани ин маблағ рӯи гурез меҷӯянд. худи Мбаппе ҳам нақшаи имзо мондан ба шартномаи парижиёро надорад. дар ин сурат PSG аз Монако қарздор нахоҳад шуд. ва мо тавре медонем шайхони араб ҳамаи корро ба хотири идомаи шартномаи ҳамлагари 23 сола анҷом дода истодаанд. дар ин сурат Монако ҳаққи 100% талаб кардани пули худро дорад. парижиё як роҳро аллакай пайдо карданд. агар моҳи июл PSG бо ҳамлагари мунтахаби фаронса қарордод бандад, ин маънои шартномаи навро хоҳад дошт. қонунвайронкунӣ аст ва фиреб додани қонун бо рӯи қонун вуҷуд дорад. ана ҳамин кори PSG фиреб додани қонун, аммо бо риояи ҳамаи қонунҳост. Карло Анчелотти дар шортлисти дастаи Манчестер Юнайтед қарор дорад. Девҳои сурх мехоҳанд Папа Карлоро баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ ба сафи худ ҷалб намоянд. Сармураббии Реалро англисиҳо варианти беҳтарин барои муддати кӯтоҳ меҳисобанд. Мутахассиси итолиёвӣ бо легендаи МЮ Алекс Фергюсон муносибатҳои беҳтарини дӯстонаву бародарона дорад. Макс Фергюсон сармураббии Реалро ба роҳбарияти Манчестер Юнайтед тавсия додааст. Агар Почеттино аз Париж ба Манчестер наояд, девҳои сурх мутахассиси 62-соларо ба симати сармураббигӣ даъват мекунанд. гуфта мешавад ки варианти Почеттино ба Фергюсон хеле писанд аст. дар Юнайтед Карло Анчелоттиро эҳтиром мекунанд ва бар он назаранд ки ба муддати кӯтоҳ ӯ метавонад дастаро аз вартаи нокомӣ халос кунад. ӯ таҷрибаи кор бо ситораборони АПЛ дорад ва дар Лигаи Чемпионҳо роҳҳои ғалабаро медонад. мақсади асосии МЮ даъват кардани сармураббие ба муддати тӯлонист, аммо дар ин самт англисиҳо ба чанд мушкилӣ рӯбарӯ шуданд. мегӯянд ки Почеттино имкони даъват шудан ба Реалро мехоҳад истифода барад. сармураббии Аякс Эрик тен Хаг бошад бовар надорад ки рафтан ба МЮ барои идомаи карьераш интихоби дуруст аст. як номзади дигар Луис Энрике гуфта мешавад, вале мутахассиси испанӣ то анҷоми чемпионати ҷаҳон 2022 мунтахаби Испанияро тарк нахоҳад кард. Анчелотти бо Челси ва Эвертон дар Премер-лигаи Англия кор карда буд. мутахассиси 62 сола лондониҳоро дар мавсими 2009-10 қаҳрамони Англия карда буд. суоли матраҳ ин аст ки оё Анчелотти ба Манчестер Юнайтед лозим аст ё ин ки не? чунон менамояд ки дар ин даста корро аз сифр оғоз кардан дар кор, аммо Карло он мутахассисест ки ба дастаи аллакай бозиаш хуб омода ҳеҷ чизро вайрон намекунад. танҳо баъзе чизҳоро таъмир мекунаду фазои дохилиро хуб мегардонад. аз ин нуқтаи назар овардани Анчелотти танҳо сарфи беҳудаи вақт менамояд, вале кӣ медонад чӣ гап мешавад паго. ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.